Assalomu alaykum binoandagoni muhtaram. Imroz 7 aprel 2026 sol. ما در تشکند уже операция сар кардем. Соат шаб буд. ما در операционной як операция ки кардем, дигар ҷода як ҳамкасби мо операция филлер качаткадаги, яъне ҳозир ғафз кардани узви мардонагӣ, ҳамин ҷо ба гиалуроновая кислота мекунад, узви мардонагиро ғафз мекунад ва баъди ғафз отторжение ва инфитсирование шудагӣ, камтар ҳамин ҷо ба инфексия гузарондагӣ ва уҷада гуной пайдо шудагӣ ва ҳамун гел нашиштагӣ ба ҷӯш, яъне отторжение организм ва бегона қабул кардагӣ. Ва дар таҷриба ҳамин хеле бисёр мешавад, ки як 5-6 сол пеш мо ҳамин гиалуроновая кислота дар якум вақто модда буд, ҳама мемонд, мо ҳамро сар кардем, хиёл кардем ки ҳамин ёрдам метавад, лекин уҷада ҳамин асос буд бисёр беморие ки узви мардонагӣ ғафз нест. ва ё ба кардем ва ҳамин хеле асорато ки гирифтем, бисёр асорат ба мо баъди ҳавай уже ин оператсияро манъ кардем, яъне намекунем баъди ҳавай. Ва гоҳ-гоҳ мешавад бемориҳо мебиёянд пеши мо баъди филлери ҳамин дигар касое ки мекунанд, ҳамин хеле асорат ва ин беморида агар ҳамин хеле мегашт, ин гуноҳи қатъӣ дигар чиз шуда вообще бе узви мардонагӣ мумкин мемонд, барое ки иҷода гуноҳи пайдо шудагӣ, уҷа рафтагӣ, нафаҳмидагӣ, в общем хеле асорат мешавад. Вообще хирургияда бисёр асорат, осложнения ҳаст, лекин ҳамо осложнения аз барои чӣ бояд шавад? Мисол, имплантационная хирургияда ки мо узви мардонагӣ ба имплант мемонем, ҳамон уда вазбинтарини нахестани узви мардонагӣ, ки дар узви эректильной дисфункция тяжелой степени тяжести мегӯем, унда вайда асос ҳастай 100%. лекин ҳамон имплантатсияро туғри менем, инфитсирование, яъне инфексия намегузарад ва намегирем. Як ҳолатое ки мешавад, инфитсирование, инфексия мегузарад, мо ҳамо обратно чанд даже ҳамо имплант $15,000 бошад, $12,000, $5,000 бошад, имплант обратно мегирем, все ва уже дигар мо наметонем монда ва сумба месозад. Лекин уҷада ҳамин узви соз нахестани узви мардонагӣ дар асос ҳаста, узви мардонагӣ дору таъсир намекунад, дигар чизо ёрдам наметавад. Инҷада чӣ? Инҷада просто бемор, бисёрш бемориҳое ки ҳастанд, дар сараш проблема дорад, хиёл мекунад ки узви мардонагӣ ғафз нест ва мераванд, ягон асос нест, ҳамин операция мекунад. Ва бисёр ҳолатҳои дар беморро ба ин намефорад баъди операция, ва ҳамон гела айбарат качад мекунад ва инфексия мегузарад ва ина ҳама чизе ки сума додани ҳеч кам наметиҳад, барои ки уже гела мондагиам. Барои ҳамин хеле чизо ба рафтан ба шумо бояд фикр кунед, ҳамин чиз дар кор аст, тем более ин временне, яъне як сол ба 1.5 сол ба максимум мерасад, аммо ҳал шуда баъд вай уже нест мешавад. мо ҳамин оператсияро кардем ва ҳама чизе ки дар андрология, дар хирургия ҳамин чиз аст ки любой чиз бояд ҳамон асос доштагӣ бошад. Ҳамин асос бошад, обязательно кардан дорад. Лекин гиалуроновая кислота, полимолочная кислота ба мо ягон ташба асос нест. Хеле ҳамин мо мекунем, барои ки уҷада узви мардонагӣ 10-8 см, 11-12 см мо мекунем ва уҷада асос ҳаста. лекин одамое ки ҳастанд 18 см узви мардонагӣ дорад, ва намекунем. Варикатсел дигар чизо ки асоса мо ёфтан мон дар кор аст. ва инҷада асос нест. Мана ҳозир бемор ай Россия ба Ташкент омад, барое ки мо дар Москва набудем. Мана ҳамин оператсияро гирифтем, ятложка қатъӣ. Алҳамдулилла, патсиент нормально ҳозир, худаш нормально ҳис кардааст. Иншоалло баъди 2-3 рӯз ҷавоб медиҳем. Бинандагони муҳтарам, шумо агар андролог дар кор бошад, метавонед ба мо муроҷиат кунед. Мо дар шаҳри Москва ва дар шаҳри Ташкент як моҳда як бор қабул мекунем. Саломат бошед.